چیزی گرفت خدا باشه марги нобаҳангоми сарояндаи маъруфи эстрадаи тоҷик Баҳром Ғафурӣ хонавода ва наздикону дӯстони ӯро дар ҳолати шокӣ қарор додааст. دیروز در بری من است باور ندارم. شاو یک جا بده یک جا اومده گفت اکا جان مرا این بچه ها تکلیف کردستیان من اکا جان گفت خواهی میرم قطعی همین روان شما بچه مرا گری روی ماشین زویدید کنی روی خونه روی کستون بروک فاسون پوشیدگی خوش رو خیست رفت نمیدونم چی گه بود تلفن و ساعتی پا میگی ساعت تلفن در عقیب ماشین شیشتگی هم پشتکی سرش زدگی. автомошинаи тамғаи Toyota Land Cruiser ки Баҳром Ғафурӣ дар дохили он қарор дошт, дар ана ҳамин ҷо ба садама дучор мешавад. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон хабар медиҳад ки автомошина таҳти идораи Анварзода Ислом Қурбон муовини прокурори ноҳияи Фирдавсии пойтахт қарор дошт ва соати 4 субҳи 7 август яъне имрӯз бо автомошинаи тамғаи КамАЗ бармехӯрад. дар натиҷаи ҳодиса сароянда Баҳром Ғафурӣ ба ҳалокат мерасад ва Анварзода Ислом Қурбон бо як нафар мусофири дигар ки дар дохили автомошина қарор дошт бо ҷароҳатҳо ба беморхона интиқол дода мешаванд. ҷанозаи Баҳром Ғафуриро қабл аз зуҳри 7 август дар қабристони маҳаллаи Ҳазрати Мавлоно, маҳалле ки ӯ таваллуд шудааст, ба хок супурданд. маросими ҷанозаи ӯ бо ширкати садҳо тан аз дӯстону мухлисон ва пайвандонаш доир гардид. баҳромҷон дӯсти хонаводагии мо буданд. худо ҷойашон ҷаннат бошад. ва хеле афсӯс мекунам ки имрӯз санъати эстрадаи тоҷик беҳтарин ҳунармандро аз даст дод ва ин ҳамдардии худамро ба аҳли пайвандонашон, хусусан ба модари меҳрубонашон ки вақти охир мариз буданд, ҳамдардии худамро мерасонам. ҳар нафари дар ҷаноза ширкат дошта дар бораи Баҳром суҳбат мекунад. аз ӯ ёд меоранд ва аз вохӯриву хотираҳояшон қисса мекунанд. бояд домод арӯсро дигар ҳунарманд гусел мекард. ман аз Баҳром Ғафурӣ худам хоҳиш кардам ки биё якҷо мо шоҳ арӯсро ба хонаи бахт бигуселем, гуселашон кунем. ҳамин тавр ҳам шуд. Баҳром Ғафурӣ гапи маро дар замин омада, гуфтам бо ҷони дидоларҷон домод арӯсро ба хонаи бахт гусел кардем. баъд аз он бошад ҳамроҳи Далери Хайриддин, як ҳунарманди бисёр хубу дӯстдоштанӣ, мо аз Баҳром хоҳиш кардем ки биё ин шом ҳамроҳи мо бош. суруд дар хуб нақшамон буд ки омода шавад, яке ҳам омода шудаги аз ман фикр мекунам дар студия бояд хонда бошад. ин рақси Бухоро ном дорад. Баҳром Ғафурӣ 29 феврали соли 1976 дар Душанбе ба дунё омадааст. аз ӯ 4 фарзанд боқӣ монд. намози шом ғарибӣ рӯ ба ман кард, дилам ҷавлон заду ёди ватан кард, намидонам падар кард ё бародар, маро гӯшанишини ҳар ватан кард.